ҷумҳурии тоҷикистон аз аввали солҳои ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ муносибатҳои ҳасанаи давлатдориро бо тамоми кишварҳои дунё дар асоси принсипи риояи арзишҳои миллӣ ба роҳ монда, дар ин замина низ ҳамкориҳои хуби иқтисодиро касб намудааст. ҷумҳурии тоҷикистон дар дораи чунин робитаҳои судманд бо давлати қатар зиёда аз 20 созишномаи ҳамкориро ба имзо расонидааст, ки дар асоси татбиқи чунин созишномаҳо ҳамкориҳои тарафайн таҳким меёбанд. дар шурути имрӯза ҷумҳурии тоҷикистон ҳамкориҳои зиёди иқтисодию тиҷоратиро бо давлатҳои зиёди ҷаҳонӣ ба роҳ мондааст ва гуфтан мумкин аст, ки айни замон ҷумҳурии мо ҳам дар сатҳи минтақа ва ҳам дар сатҳи байналмилалӣ ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоративу умуман муносибатҳои гуногунеро пеша кардааст ва мо метавонем бо ҳама давлатҳои ҷаҳоние, ки моро дар сатҳи ҷаҳонӣ пазируфтаанд, ҳамкориҳои зиёди иқтисодӣ ва тиҷоратӣ дошта бошем бо давлати қатар. дар самти ҳамкориҳои гуногун бо давлати қатар имкониятҳои зиёде фароҳам оварда шуда истодаанд. ҷумҳурии тоҷикистон омода аст бо ҳама кишварҳо новобаста аз минтақаи ҷуғрофӣ, новобаста аз минтақаи ҷойгиршавиашон дар асоси принсипи адолатхоҳӣ ва дар асоси принсипи ҳимояи манфиатҳо ва арзишҳои миллӣ ҳамкориҳои судманди иқтисодӣ иҷтимоиро ба роҳ монад ва дар ин ҷо давлати қатар истисно нест. ҷумҳурии тоҷикистон дорои фаунаву флораи бои табиӣ буда, имконияти ҳамкориҳои судмандро дар самти туризми экологӣ бо давлати қатар дорад. ҷумҳурии тоҷикистон, ки аз лиҳози сайёҳӣ иқтидори бузург дорад, имконияти хубест барои ҷалби бештари сайёҳон ва сармоягузорон аз давлати қатар ба тоҷикистон. ҳамкориҳо байни ҷумҳурии тоҷикистон ва кишварҳои халиҷи форс аз ҷумла давлати қатар яке аз афзалиятҳои хело ҳам хубро ба миён овардааст. ин ҳамкориҳо бештар дар самти иқтисодӣ тиҷоратӣ ба роҳ монда мешавад, ки мо заминаи ҳамкориҳо байни кишвари мо ва давлати қатар хело хуб ба назар мерасанд. пеш аз ҳама мо метавонем дар самти сайёҳӣ ҳамкориҳоро ба роҳ монем, чунки кишвари мо кишвари манзараҳои зебо дорад, ки метавонад диққати зиёда аз ҳазорҳо нафар шаҳрвандони хориҷиро ба худ ҷалб созад. самти дигари афзалиятноки ҳамкорӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва давлати қатар ин пеш аз ҳама дар самти туризми экологӣ ба ҳисоб меравад, чунки ҷумҳурии тоҷикистон сарзамини мо сарзамини саршор аз обу гиёҳҳо ва бисёр канданиҳои фоиданок аст ва ин метавонад барои мо имконияти хуб ба роҳ монад, ки мо онҳоро ҷалб кунем барои сайёҳати экологӣ. яъне мо метавонем тавассути туризми экологӣ онҳоро ба худ ҷалб созем. заминаҳои ҳамкории миёни давлатҳо бештар дар гуногунии иқтисодии онҳо ба миён омада, бо дар назардошти ҳамкориҳои судманди иқтисодии тарафайн ба роҳ монда мешавад. давлати қатар дар самти рушди минтақаҳои озоди иқтисодӣ таҷрибаи ғанӣ дошта, ин раванд имконият фароҳам меорад, ки омӯзиши таҷрибаи давлати қатарро дар минтақаҳои озоди иқтисодии мамлакат роҳандозӣ намоем. бениҳоят имкониятҳои бузург дорем ва чӣ ки мо медонем заминаи асосии ҳамкории иқтисодӣ байни давлатҳо ин тафовути иқтисодии онҳо ба ҳисоб меравад. яъне ки заминаи асосии рушди муносибатҳои иқтисодии байналмилалӣ ин тақсимоти байналхалқии меҳнат аст ва мо агар шароити иқтисодии давлати қатарро бо ҷумҳурии тоҷикистон агар муқоиса кунем, мо дар ҳақиқат дар захираҳои табиӣ аз ҳамдигар бениҳоят тафовут дорем. масалан дар ҷумҳурии тоҷикистон захираи зиёди обӣ аст ва дар мамлакати қатар бошад ин захира камтар аст ва дар ҷумҳурии тоҷикистон ки мо аз захираҳои нафтию газӣ танқисӣ мебинем, дар давлати қатар ин сарчашмаҳои табиӣ ин бениҳоят зиёд аст, зиёд ба назар мерасад. дар давлати қатар ташкил намудани инфраструктураи сармоягузорӣ бениҳоят собиқаи чандин сола дорад ва ба роҳ мондани минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар давлати қатар бениҳоят рушд ёфтааст ва мо метавонем ки таҷрибаи онҳоро дар амалияи худамон истифода барем. ҷумҳурии тоҷикистон барои гузаштан аз шакли аграрӣ-саноатӣ ба саноати аграрӣ ҳадафи чороми миллии саноатикунонӣ бо суръати мамлакатро эълон намуд, ки дар дораи татбиқи босамари ин ҳадаф ҷалби сармояи мустақим ба иқтисоди кишвар омили пешрафт ва таҳкими иқтисоди миллии арзёбӣ мешавад. дар дораи ҳамкориҳои иқтисодӣ имконияти ҷалби сармояи давлати қатар ба кишвари мо яке аз роҳҳои муҳими муносиботи ду кишвар хоҳад буд. ҳадафи чоруми мамлакат эълон гардидани саноатикунонӣ бо суръати иқтисоди мамлакат
ва албатта вобаста ба амалӣ шудани ин ҳадафҳо ҷумҳурии тоҷикистон метавонад ҳамкориҳоро дар самти сармоя ва самтҳои иқтисодиёт бо ин кишвар яъне бо ин давлати қатар тақвият бахшад. Соҳаи саноат яке аз соҳаҳои калидӣ дар рушди иқтисоди ҳама гуна давлатҳо эътироф карда мешавад. Дар давлати қатар низ яъне соҳаи саноат бисёр пешрафта аст. аз рӯи маълумотҳои оморӣ ҳиссаи саноат дар ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти он кишвар ба 75% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ мерасад, ки албатта ин фоизи бисёрам калоне ҳаст ва мо метавонем ки дар ин соҳаҳо яъне дар рушди соҳаи саноат бо ин давлат ҳамкории қавие дошта бошем. мо метавонем бо ин кишвар ҳамкориҳои судманди худро дар самти иқтисодиёт ба роҳ монем. баҳри содироти молҳои ҷумҳурии тоҷикистон ба ин кишвар ва тавассути ин баландбарду ин имконият медиҳад ки мо рушди саноати худро ба роҳ монем, иқтидори содиротии мамлакат баланд гардида, молҳои воридивазкунанда тавассути ин кам шавад ва тавассути ин иқтидори содиротӣ ки баланд гардид, ҷойҳои кори нав муҳайё мегардад. Тамоми афзалиятҳо ва имкониятҳои судмандро истифода барем. ҷумҳурии тоҷикистон дорои захираҳои бузурги гиёҳҳои шифобахш мебошад ва дар даврони соҳибистиқлолии кишвар корхонаҳои хурду миёна дар самти коркарди гиёҳҳои шифобахш низ рӯи кор омаданд. барои истеҳсоли дору аз гиёҳҳои шифобахш ҷалби сармоя ва бунёди корхонаҳои бузурги дорусозӣ низ зарур аст. яке аз афзалиятҳои зиёди ин он ба ҳисоб меравад ки он гулу гиёҳҳои шифобахше ки имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳаст, ки мо заминаи истеҳсоли ин маҳсулотҳоро дар кишвар муҳайё кардаем ва мо метавонем ҷалби сармоягузории хориҷӣ, ҷалби сармояи мустақими кишвари давлати қатарро ба миён гузошта тавассути ин сохтор, яъне ки инфрасохтори соҳаи дорусозӣ, фармакологияи худро низ рушд ва тараққӣ диҳем. ҷумҳурии тоҷикистон низ барои сармоягузорон ва ҷалби сармояи мустақим ба иқтисоди кишвар имтиёзҳо, сабукиҳо ва шароити мусоидро фароҳам овардааст, ки ин раванд имкон фароҳам хоҳад намуд то шумораи сармоягузорон дар кишвар афзоиш ёфта, ба ин васила корхонаҳои бузурги саноатӣ бунёд ва ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шавад. пешвои миллат низ дар паёми солонаи худ низ қайд карданд ки ҳама гуна сармоягузорони хориҷӣ ки ба иқтисоди кишвари ҷумҳурии тоҷикистон маблағгузории беш аз $1 миллион мекунанд, бигзор ба онҳо раводити 5 сола дода шавад. ва албатта ин яке аз ҳамон чорабиниҳо ёки яке аз ҳадафҳое шуда метавонад ки дар оянда сармоягузорони хориҷӣ махсусан давлати қатарро ба кишвари мо ҷалб карда бошанд ва тавонем дар соҳаи саноати сабук, хӯрокворӣ ва инчунин истихроҷ фаъолият карда бошанд. соҳаи саноат дар ин кишвар тараққӣ кардааст ва имконияте ҳаст ки мо аз онҳо омӯзем ва ҳамкории дуҷонибаро ширкатҳои ватании мо бо ширкатҳои ватании қатар ба роҳ монда бошанд. дар сурати таҳкими ҳамкориҳои иқтисодӣ миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва давлати қатар имконияти ҳамкориҳои муштараки ширкатҳои қатарӣ ва ватанӣ дар самти истихроҷи нафту газ вуҷуд дорад. давлати қатар дар ин ҷода таҷрибаи ғанӣ дорад ва ширкатҳои ватанӣ барои омӯхтани таҷрибаи онҳо имконияти хуб доранд. ширкатҳои ватании мо низ бо анамин гуна ширкатҳои қатарӣ бештар дар самти истихроҷи истеҳсоли маҳсулоти нафтӣ ва гази табиӣ мавқеи яъне ҳамкориро хуб ба роҳ монда тавонем мо низ, чунки ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷиҳати захираҳои табиӣ бисёрам бой аст, мо метавонем бо онҳо ҳамкориро вусъат дода ин гуна молу маҳсулотро истеҳсол кунем ва барои бозори дохилӣ ва минтақа пешниҳод карда бошем. ва ҷиҳати дигаре ки мо метавонем ҳамкориро ба роҳ монем тавассути ба имзо расонидан ва ба тасвиб расонидани созишномо байни давлати қатар ва ҷумҳурии тоҷикистон ҳамкориҳо дар самти корхонаҳои муштарак дар соҳаи канданиҳои фоиданок, дар самти истихроҷи маъдан, истеҳсоли алюминия ва дигар маҳсулотҳои нефтӣ ва инчунин сангҳои қиматбаҳо, металлҳои ранга ва ҷалби сармояи хориҷӣ дар самти ба роҳ мондани сохтмони роҳҳо ва пулҳо ва ҷалби сармоя барои бунёди иншоотҳои муҳими саноатӣ аз ҷумла
нерӯгоҳҳои хурди барқӣ ва ҷалби сармояи ин кишвар дар самти беҳдошти соҳаи иҷтимоиёт кишвари мо низ ба инобат гирифта шудан ва яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад. ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кишвари аграрӣ дар ин ҷоҳат таҷрибаи ғанӣ дошта, дар самти ҳамкориҳои кишоварзӣ аз ҷумла занбури асалпарварӣ ва чорводорӣ имконияти хуби ҳамкориро бо давлати Қатар метавонад ба роҳ монад, чунки бино ба таҳлили коршиносон давлати Қатар дар ин замина шароит ва имкониятҳои камтар дорад. мо дар ин замина метавонем ки ҳамкориҳои иқтисодии судмандро ба роҳ монем, зеро ки мо дар рушд додани соҳаи кишоварзӣ як собиқаи бениҳоят бой дорем ва метавонем ки дар ин замина ҳамкориҳои судманд ба роҳ монем. тоҷикистон дорои захираҳои бои табиӣ буда, барои истихроҷи канданиҳои фоиданок ва ҷалби сармоя яке аз роҳҳои нави ҳамкории иқтисодӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлати Қатар мебошад. ширкатҳои қатарӣ дар доираи ҳамкориҳои муштарак бо ширкатҳои ватанӣ метавонанд саҳмгузор бошанд. дар самти истихроҷи канданиҳои фоиданоки табиӣ аз ҷумлаи ҳамон тиллову нуқраю сурмаю дигар маҳсулотҳои табиие ки дар сангҳои қиматбоҳое ки ҷумҳурии Тоҷикистон дорад, яъне дар ин масъала низ ҳамкориро агар ширкатҳои ватанӣ мо бо ширкатҳои қатарӣ ва умуман сармоягузорони қатарӣ ба роҳ монанд бисёр ҳам хуб мешуд. бино ба таҳлили коршиносон давлати Қатар дар самти хизматрасониҳо таҷрибаи хуб дошта, ин имконияти ба роҳ мондани ҳамкориҳо ба манфиати ҳарду ҷониб хоҳад буд. яке аз потенсиалҳои бениҳоят бузурге ки мо дорем дар соҳаи хизматрасонӣ ин туризм аст, туризми байналмилалӣ ва масалан ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон аллакай дар соли 2018 ин яъне ки солҳои охир дар ҷалб намудани сайёҳони байналхалқӣ бениҳоят нишондиҳандаҳои хуб назаррас касб кардем ва аллакай дар соли 2018 сайёҳоне ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварда буданд аз 1 миллион афзуда буд ва дар масъалаи ташкил намудани раводидҳо айни замон давлати Қатар барои 34 мамлакатҳои дунё як раводиди бениҳоят сода карда шуда ки ҳамин 34 мамлакатҳои дунё бе раводид метавонанд ба давлати Қатар ташриф оваранд ва баъд аз ташриф овардан метавонанд раводиди 6-моҳина озод ба даст биёранд ва мо метавонем ки дар ҳамин замина низ бо давлати Қатар ҳамкорӣ намуда ин стратегия дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ бениҳоят хуб ба роҳ монда шудааст. ҷалб намудани сайёҳони байналмилалӣ бениҳоят самараи иқтисодӣ хуб меоварад ба ҷумҳурии Тоҷикистон. ва мо метавонем дар ояндаи наздик яке аз кишварҳое ки таҷрибаи ин давлатро дар кишвари худ амалӣ сохта рушди инфрасохтори иқтисодии миллӣ, рушди инфрасохтори бозорӣ ва рушди инфрасохтори соҳаи нақлиётӣ ва туризми худро такомул дода тақвият бахша. татбиқи босамари созишномаҳои ба имзо расида имкон фароҳам хоҳад намуд то ҳамкориҳои судманди иқтисодӣ дар самтҳои гуногун манфиати бештарро касб намуда ҳамкориҳои мутақобилаи судманди тарафайнро таҳким бахшанд.